числаи билета пеш карда мешавад ё не ҷавобашро гӯед. Аз Москав ба ватан рафта мешавад. Албатта ки мешавад. Ай қонун агар бигирӣ касе ки аборт мекунад ҳамун ҷиноят ҳисоб намехӯрад. Ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин дороҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. умедвор ҳастем ки ҳамаи шумо тансиҳат ва хонаобод мебошед ва бигзор ки ҳамеша тансиҳати хонаобод бошед. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи як қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба мисли ҳарвақта дар аввали видео мо қурби асъора барои имрӯз баҳри шумо пешниҳод мекунем. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 152 сомон ва $100 бошад баробар мебошад ба 1132 сомону 25 дирам. 100 евро бошад баробар мебошад ба 1337 сомону 64 дирам. дар идомаи навормон саволҳои кироӣ кардагем ва саволотон ҷавоб мегардонем. то охири навор тамошо кунем бо диққат то ки баъдан саволҳоро боз дар барномаи дигар такрорӣ роӣ накунем. чхеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, соли гузашта дар айне ки карантин дар ҷумҳурии Тоҷикистон эълон карда буданд, як қарор баҳри ҳамаи шаҳрвандои Тоҷикистон ба имзо расидагӣ буд барои пешгирӣ кардан аз беморӣ, яъне шахсиятҳое ки бениқоб гашту гузор мекарданд ҷаримашон мекарданд ва пас аз ба анҷом расидани беморӣ ин қарор дигар риоя нашид, яъне ки беморӣ гум шид ва дигар шаҳрвандои бениқоба ҷарима накарданд. вале айни ҳол аз сабаби зиёд шидани беморӣ рӯз то рӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки беморӣ зиёд шидаистай боз ҳам ҳамаи мо шумо чиза медонем, аз ҳамин хотир барои пешгирӣ кардани ҳар як шаҳрванд аллакай дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд шурӯъ шид барои шаҳрвандо ҷаримабандӣ кардан. яъне ки айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ҳар касе ки бениқоб, яъне бемаска гашту гузор мекунад ба мисли пештара нисбати ӯ шахсият 300 сомон ҷарима мешавад. 300 сомон 5 нишондиҳанда мешавад. бародарони азиз, хостем ки ҳамин чиза ба шумо пешниҳод бигардонем. ин чиз ногуфта намонад ки баҳри солим будани саломатии мо шумоай каме ҳам боша риоя мекунем, яъне маска кардан хубай дар ҷойҳои серодам, дар ҷойҳои ҷамъиятие ки одам бисёрай барои пешгирӣ кардан аз беморӣ ниқоб бастан бениҳоят хубай. ба ҳамин хотир ба ҳаматон тавсия метавонам ҳар шахсияте ки дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад ва зиндагонӣ мекунад дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бениқоб гашту гузор накунед, чунки аз тарафи шуъбаҳои маҳаллии зистон, яъне аз тарафи участковиётон то ҳатто метавонанд ки шуморо 300 сомонӣ ҷарима кунанд барои ниқоб набастанд. вале дар шаҳри Душанбе айни ҳол чунин гуфтагӣ нестанд дубора ки шаҳрвандои шаҳри Душанбе низ 300 сомон ҷарима карда шаванд. вале дар ҳама ҷо маълум аст, дар ҳамин шаҳри Душанбе даруни супермаркетҳо ё ки даруни бозорҳо ё ки даруни масҷидҳо, умуман дар ҳар куҷое ки дохил мешавад дар ҳамун ҷоҳо бениқоб роҳ наметиҳанд. ва акнун сар мекунем хондани комментарияҳоро ки ба мо роӣ кардагиен. кӯшиш мекунем то ҳадди имкон ба ҳамаи саволот ҷавоб бигардонем. як чизи дигара ба ҳаматон хотиррасон мекунам. як филме ки мо ба навор гирифтагӣ будем, азоби шавҳар, як қисмша бироварда будем. тақрибан як агар хато накунам 10 рӯз пеш якум қисмша бировардагӣ будем ва дуюм қисмша пирсидем. бисёри баъд хушбахтона дуюм қисмшам ба навор гирифтем рӯзи ид, яъне ки пага пешниҳоди шумо мегардонем, интизор бошед. Аскарҷон нависад. дар бораи авф депортатсия ягон хабар нест. не мутаассифона бародари азиз, ягон ахборот нест дар ин маврид. бахтовар Рӯзиев нависад. билеташ уже дар фурӯш биромадагиай, ай куҷо харидан он мумкин ай. билеташ дар фурӯш биромадагӣ нест айни ҳол, вале ҳукумати Россия тасмим гирифт ва пешниҳод кард ки муҳоҷирон метавонанд ки бо роҳи оҳан, бо тариқи рейсҳои чартерии роҳи оҳан ба Федератсияи Россия ворид шаванд.
нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. Саадулло нависае. Салом алейкум ака, илтимос ба саволи ман ҷавоб гардонед. Числаи билета пеш карда мешавад ё не? ҷавобашро гӯед. Илтимос числоша алиш карда мешавад бародар. Супер нависае. Бачаҷон, ман як модаре ҳастам ки 3 сол бачаам дар Россия. Ман 4 август чипта дорам ба Москва. Пеши бачаам мерам, дар ташвишам. Раҳо маҳкам нашавад. Худованд розӣ боша, раҳо маҳкам намешавад. Иншааллоҳ ки бе ягон монеагӣ аммо 4 августа парвозтон ба анҷом мерасад. Мариам нависае. Ассалому алейкум бародар, як савол. Имрӯза дар ҷомеа ҳамин чиз бисёр ба чашм мерасад. Ҳамира хубтар ҷавоб те бифаҳмон, то дигарорам гӯш мекардагистанд, ақлшон да саршон мезанад. Дар бораи аборт мекардагиҳо мегӯм. Ай қонун агар бигирӣ касе ки аборт мекунад, ҳамун ҷиноят ҳисоб намехӯрад ё ки духтуре ки ба ҳамин кор даст мезанад. Ҳамура ягон гап намегӯянд, ко ҳамира як бифаҳмон аз назари қонун. аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи моддаи 123 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи исқоти ҳамл омадагӣ, яъне исқоти ҳамл аборт мешавад. шахсе ки ба ҳамин кирдор даст мезанад, аллакай ҷиноят содир мекунад аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз вазифа озод карда мешавад. боз нисбати шахс ҷарима таъин мекунанд аз 200 то 500 нишондиҳанда. як нишондиҳанда 60 сомона дар бар мегирад. ва боз дар моддаи 124 дар ҳамин маврид омадагие ки дар бораи маҷбур сохтан барои исқоти ҳамл кардан. моддаи 123 ва 124 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин маврид омадагие. мақсади гап ки барои ин кор аз назари қонун ба ҷавобгарӣ кашида мешавад ҳамун шахсияте ки ба ин кирдор даст мезанад. Аҳмад Ҳамид нависае. Салом ака, аз Москав ба ватан рафта мешавад? Албатта ки мешавад, бе ягон монеагӣ. Айни ҳол Ай Россия ба Тоҷикистон омада мешавад бародар. Мадия нависае. Ассалому алейкум бародари азиз. дар борае ки дар интернет ягон кас сирри шахсиятро паҳн мекунад ва ту метавонӣ ай болои ӯ шикоят кунӣ. ай назари қонун чӣ гунаҳе ҳамин? ҳозир бисёр мебинӣ занакора фалонира қати фалонӣ қапидан ҳамин авро паҳн шудестай. оё зиндагӣ бозиша нест ку шояд ҳамура бубахшанд. албатта ман тарафдори ҳамин кор нестам, яъне ҳамин коре ки мисол ба навор мегиранд, мегӯянд ҳамсари ягон каса қапидан қати ягон каси дигар. аввалан гуфтанем ки ӯ зан ба ин кирдори бад агар ки даст бизанад, лекин ӯ фарзанд дорад, барои фарзандои ӯ хуб нестай ҳамин наворҳо дар интернет биданаш. ва агар ай рӯи қонун бигирем, мутобиқи моддаи 144 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳамин омадагие ки ғайриқонунӣ ҷамъ ва паҳн кардан дар бораи маълумот оид ба ҳаёти шахсии як каси дигар дар моддаи 144 омадагие ва ин модда ҳам ҷарима дорад ва ҳам 1 сол аз корҳои ислоҳӣ дорад. ҷаримаш аз 200 то 500 нишондиҳандара дар бар мегирад. қисми аввалшда омадагие ва баъдан дар дигар қисмаш омадагие ки 1 сол корҳои ислоҳӣ нисбати ҳамин гуна шахсиятҳое ки ба ҳамин кирдор даст мезананд. ва як чиза ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки кодекси ҷиноятӣ агар моддаҳоеш ки ҷаримаро ҳам дошта бошад, лекин шаҳрванд доғи судӣ мегирад. барое ки бисёри нафарат ҳамин чиза мақсад нотуғрӣ мефаҳмем ки агар ҷарима бисупорӣ ранги кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ доғи судӣ намегирӣ. мисол мегирем, дар кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ҳамин хелае ки шумо ҷарима месупорен ва ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ки кардагиен, кортон ба ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ки дохил шудагиа шумо доғи судӣ намегирен. дар кодекси ҷиноятӣ ки дохил шуд, вай ҳатман доғи судӣ мегирен. Хайриддин Нуров нависае. Салом бародар, ман 24 июл билет дорам. Беларусия равам, Беларусия гузашта мемонад. Илтимос гӯй бародар, мегӯянд Беларусия карантин кардагиай. Илтимос гӯй чо кунам? бале, ман дина дар видеом гуфтам ки Беларусия маҳдудиятҳои нав ворид кард дар давлати худаш барои ворид шудан баҳри шахсиятҳои хориҷӣ, яъне шаҳрвандои хориҷиро манъ кард ворид шуданша
ба давлати худаш. Лекин боз нафарҳое ҳастанд ки мегӯянд мо через Беларусия рафтем ё ки рафтанием, ана ҳамин як дурӯзада ман намедонам ва ё чи хел билет харидорӣ кардаям ё ягон шинос доранд. Касе ки через Беларусия билет дошта боша, агар дар комментария бинависонед ё ки касе ки ҳамин як ҳафтаи ахирда ба Беларусия Россия рафтагӣ боша, дар комментария бинависонед то ки дигаронро ҳам бихонанд маълумот бигиранд. Абдулҳамид Ғоибназаров нависад: салом алейкум акаи Сорбон, ҳамин шумо барномаро хабарора кунен, бо комментариёра ҳам хонен, одамо гуфтанд мегирад, ҳарчи худо нигаҳбон. Гап нест бародари азиз, мо кӯшиш мекунем ки ба саволҳоам ҷавоб гардонем ва хабарҳоам сари вақт ба шумо пешниҳод гардонем. Ай шумо фақат тамошо кардан ва дастгирӣ кардан. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем дар ҳаминҷа. Ягон саволи дига боша дар инстаграми ма метавонед ки саволҳои худтонро дар омада равон бикунед ё ки дар комментария саволотонро бинависонед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.